هذا النور شفاء صدور فاض وعطر كل لسان وهنا حلقات. 466 000 рубли русӣ гуфтам. Салому алайкум, бародарони аҳли ислом. Аз шумо эҳтиромона хоҳиш дорам, ки ҳамин видеоя дар каналтон ё историяи имотон куҷое метавонед поделиться кунед, паҳн кунед, барое ки хабар сурро шунавем. Мо як ҳафта вақт дорем, бародарони аҳли ислом. Илтимос, чӣ хеле ки дар навори десте, ҳамин додаре ки дилай, яъне шаҳри Санкт Петербург овардагианша, пулшон камтар намерасад. Бародаре ки кӯмак кардан, яъне имконияти ёрдам кардан доре, рақамҳои Киви кошелёк ш дар тори экран меша, ҳатман ёрдам кунед. Ва бародаре ки наметавонед, дар ҳаққаш дуо кунед. Ва нархи оператсия ҳамин кӯдака 466 000 русӣ гуфтагиам ва як ҳафта срок додагиаша, ки дар ҳамин як ҳафта ёфтӣ, ёфтӣ, наёфтӣ, хайхтонча мефаҳмед. Илтимос, бародарам, видеоя поделиться кунед. Бародаре ки ёрдам кардан метавонед, як бор дига Киви кошелёк ш дар тори экран меша. Илтимос, видеоя поделиться кунед дар ҳама ҷо. Ва кадом бародарое ки хайр мекунанд, Худованд нигаҳбони саршон бошад. Кадом бародарое ки наметавонанд, дар ҳаққаш дуо кунед, шумоям Худованд нигаҳбонатон бошад. Ва видео Бояд 2 ҳафтаи дига пардохт кунем. Кадоме аз шумо метавонед, ба мо дасти хайр дароз кунед, кадоме ки натавонед, дар ҳаққаш дуо кунед.